اشکهای من همچو قطره‌های باران است، قطره‌های باران است پیش یارم. اشکهای من همچو قطره‌های باران است، قطره‌های باران است پیش یارم. شکایت ها دارم پیشی که گویم، افسوس ندارم محرم رازم. اشکهای من همچو قطره‌های باران است، قطره‌های باران است پیش یارم. قطره‌های باران است پیش یارم. دستم به دامانت روزی قیامت، این بود سوالم بده جوابم. اشکهای من همچو قطره‌های باران است، قطره‌های باران است پیش یارم. اشکهای من همچو قطره‌های باران است، قطره‌های باران است پیش یارم. баъзан ҳолатҳо ҳангоме ки мо як асар, як достон, як панд, як шеър, як зарбулмасарро мутолиа мекунем, гумон мекунем ки ҳамон офарида ба давраи зиндагии мо тааллуқ дорад, яъне барои ҳамин рӯз навишта шудааст. баъзан таронаҳое ҳастанд ки масалан умри 50-60 сола доранд, аммо ба назар мерасад ки гӯё нав тавлид шудааст, гӯё ки ҳамин тарона барои мо сароида шудааст, барои давраи мо, барои давраи ҷавонии мо. ва дӯстони иззатманд, ҳамин гуна таронаҳо дар ҳамин ҷо дар студияи барномаи хотираҳо хеле зиёд садо доданд. яке аз ҳамин гуна шахсиятҳое ки таронаҳояш ҳар маротиба характери кӯҳнашавӣ надорад ва яке аз шахсиятҳое ки таронаҳояш гӯё бо гузашти ҳар сол барои ҳамон давра, барои ҳамон насл офарида шудааст, аҳмад зоир мебошад. ва имрӯз мо ҳаводорони таронаҳои ӯро дар кишварамон, дар кишварҳои форсизабон хеле зиёд мебинем ки наслҳои нав, наслҳои давраи ҳозира аз офаридаҳои ӯ хеле зиёд кор мегиранд, таронаҳояшро бозхонӣ мекунанд ва ба воситаи таронаҳои ӯ зиёд аз шахсиятҳо рӯи саҳна омаданд, маъруф шуданд, маҳбуб шуданд. ин албатта аз он шаҳодат медиҳад ки мо дӯстдорони офаридаҳои ӯ хеле зиёд ҳастем. ва як замон агарчи зери ҳавои таронаҳои ӯ падарони мо, модарони мо давраи ҷавонӣ меронданд ва бубинед ки ин таронаҳо то ҳоло барои мо хушоянд ҳастанд. бинобар ҳамин ҳам дӯстони иззатманд, мо имрӯз тасмим гирифтем ки атрофи таронаҳои аҳмад зоир ҳарф бизанем, таронаҳои ӯро бозхонӣ кунем. албатта ҳамроҳи як овозхони хеле ҷавон, ҳамроҳи овозхони ансамбли ориёи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Некрӯз Пиронов. хуш омадед ба барнома. ташаккур зиёд. аз ин ҷо бармеояд ки алоқамандӣ доред ба таронаҳо, ба офаридаҳо, ба иҷодиёти аҳмад зоир? албатта чаро не. фикр мекунам ки санъаткоре нест ки устоди ҳунар аҳмад зоирро гӯш накарда бошад, чунки ин як мактаби бузурге ҳаст ки на ҳар кас аз ин уҳдаи ҳамин мактаб мебарад. то ҳол мебинем ки ҳам ҷавонҳон ва ҳам калонсолон сурати он касро гӯш мекунанд ва замзама мекунанд, чӣ аз рӯи ҳавас бошад ё ин ки чӣ аз рӯи масалан санъаткорам бошад суратҳояшро месарояд, ё ин ки берун аз санъат ҳам бошад суратҳои аҳмад зоирро замзама мекунад. яъне ин водор месозад ки
дар ҳақиқат ҳам санъати асили боло доштанд. бале дар ҳар як шеърҳояшон яъне ҷустуҷӯ мекарданд шеърҳои хубро, оҳангҳои нағзро, яъне сурудҳои ҳиндигиро ба форсӣ такмил мекарданд. ва ин ҳам кори ҳар як нафар нест ва ҳар кас ҳам наметавонад. ва бубинед ки ман ҳамеша дар ҳамин ҷо дар ҳамин студия як суханро хеле зиёд мегӯям, такрори зиёдам мешавад ва шояд тамошобинон бигӯянд ки ҳамин суханҳоро ман хеле зиёд мегӯям. такрор ба такрор гуфтани ҳамин суханҳо ба хотири он нест ки ман намедонам чизе бигӯям, ба ҳамон хотир аст ки воқеан ҳам дар замоне ки мо зиндагӣ мекунем завқи инсонҳо, муҳити мо инсонҳо, зиндагиамон тағйир ёфтааст. Аммо бубинед ки ҳамон таронаҳое ки як замон дар як шароити дигар, дар як муҳити дигар сароида шуданд, дар як муҳите ки масалан гузаштагони мо зиндагӣ мекарданд, то кунун шуниданӣ ҳастанд. Ва ман гумон мекунам ки ҷазобияти дигари таронаҳои Аҳмад Зоир дар он аст ки масалан дар он замон дигаргуна қабул мекарданд, масалан насли калонсоли мо. Аммо дар замони нав, дар замони феълӣ аз ҷониби овозхонҳое ки ҳоло фаъолият мекунанд, бозхонӣ шудани ҳамин таронаҳо гумон мекунам як таъсири дигар дорад. албатта ки чӣ хеле ки мегӯянд бояд ҳамқадами замона бошем. сурудҳои Аҳмад Зоирро сарояндагоне ки айни ҳол месароянд, онҳо ба таври нав замонавӣ такмили мусиқӣ мекунанд тавассути компютер. Сабаб дар чист ки сурудҳои шодравон Аҳмад Зоир то ҳол зинда ҳастанд? Аввалан ки суханҳои бениҳоят хубро он кас интихоб карда буданд. суханҳо яъне ки аз шоирони худамон низ сароидааст. суруди ошиқ шудаи Айдил ки оҳанги Абдулфаттоҳ Наев аст бо шеъри Лоиқ Ширалӣ. сурудҳои Аҳмад Зоирро месароянд, яъне дигаргун мекунанд ки ҷавоное ки мисол талаботашон дигар чиз ҳаст, тавассути дигар кардани мусиқӣ сурудҳои шодравон Аҳмад Зоирро ба гӯши ҷавонон мерасонанд. Шояд як каме характери тоҷикӣ доштани сурудаҳояш ҳаст ки дар Тоҷикистон низ ҳаводоронаш хеле зиёд ҳастанд. умуман тамоми сурудҳои Аҳмад Зоирро гӯш кунед, ягонтааш камбудӣ надорад ки бигӯем ки инаш масалан оҳанги тоҷикӣ аст, инаш ҳиндигӣ аст, чунки сурудҳои ҳиндигиро ҳам ба забони форсӣ гардондааст. Масалан хоб аз чашмонам рабудӣ, хоб аз чашмонам рабудӣ ба тарзи ҳиндист ки конҳеҷо сапно меая, ҳаминро танҳо такмил мекарданд. Ва бубинед ки ба забони масалан форсӣ гардондан, аммо гӯё ки ду таронаи тамоман гуногун аст. бале гуфтам ку инро танҳо он нафарое ки метавонанд ки дар соҳаи санъат яъне касбияти боло доранд, яъне агар такмил карда тавонем беҳбудии хуб мешавад. яъне агар такмил карда натавонем мо сифати мусиқиро гум мекунем. ин аз як тараф аз идеяи худи масалан овозхон аз завқи ӯ вобаста бошад, аз тарафи дигар масалан замоне ки ҳамин тарона сароида шуда буд чунин техника набуд, чунин имкониятҳо шояд набуд. чӣ қадар ки техника ҳам бисёр бошад, техникаҳои нав ҳам баромада бошад, вале ҷои сурудҳои Аҳмад Зоирро гирифта наметавонад, чунки ҳар як нафар, ҳар як шахсият ҷои худашро дорад. ва қудрати садо ҳаст, қудрати маҳорат аст ки мемонад. бале ҳангоме ки атрофи ин ё он як шахси бузург, як шахси ҳирфаӣ ҳарф мезанем, шояд ки мо чандон таваҷҷӯҳ накунем. Масалан барои ман чандон агар гӯед ки ман ба сомонаҳои иҷтимоӣ дароям ва ё аз куҷое ҷустуҷӯ кунам таронаҳои Аҳмад Зоирро, ин гуна нест. Вале ҳангоме ки пешниҳод мекунанд, хеле хуб пазироӣ мекунам, таъсир мекунад ба рӯҳу равони ман. Ва шуморо медонам ки шумо пайгирӣ мекунед, аз куҷо пайдо шуд мухлисӣ ба таронаҳои Аҳмад Зоир, аз куҷо пайдо шуд оне ки таронаҳояшонро интихоб мекунед, бозхонӣ мекунед. падарам ки санъаткор нестанд, вале ҳаваскор ҳастанд. падарам бисёртар вақте хурдсол будам, дар овони талабагиам бисёртар дар хона буд ё ки дар куҷое ки бошад набошад, сурудҳои Аҳмад Зоирро такрор ба такрор мемонданд. то ҷое ман медонам падарам ба ман мегуфтанд ки вақте хурдсол будӣ, ҳатто дар гавҳорату хоб будӣ, ман дар назди он вақт лента мегуфтанд, он вақт хеле шароите ки айни ҳол аст набуд, тавассути ҳамон лента сурудҳои Аҳмад Зоирро ман дар назди гавҳораю мемондам.
و شاید همین باشد که تأثیری به نهایت سخت به من رسانده است و من سال تا سال کلانتر شدم. الکی خودم با دقت گوش کردم که چی است، این چی میخواند و همین مرا وادار ساخت که به ساحه صنعت راه گیرم. بله. و اولین ترانه‌ای که سر دید کدام ترانه بود؟ اولین ترانه سال 2007 در شهر سنت پتربورگ فدراسیای روسیه سرود زندگی از من را بوده شادروان کراماتلا قربان را خوانده بودم و بعدا از احمد ظهیر و حالا کم بیش سرودهای خودم رو الکی ایجاد میکنم با همراهی آهنگسازان. بیایید یک ترانه دیگری احمد ظهیر رو میشنویم و درباره خود شما سخن میگوییم، حرف میزنیم. ناله به دل شد گیره، ناله به دل شد گیره، راهی نیستا کجاست، خانه قفس شد با من، طرفی بیابا کجاست. ناله به دل شد گیره، ناله به دل شد گیره، راهی نیستا کجاست، خانه قفس شد با من، طرفی بیابان کجاست. مرد نمیرد با مرگ، مرگ از اونام جوست. مرد نمیرد با مرگ، مرگ از اونام جوست. نام چون جاوید شد، مردن نشاسا کجاست. ناله به دل شد گیره، ناله به دل شد گیره، راهی نیستا کجاست، خانه قفس شد با من، طرفی بیابان کجاست. در تفین بادیه سوخ سراپا تنم، در تفین بادیه سوخ سراپا تنم، مزرعم آتش گرفت، نم نمی بارا کجاست. مزرعم آتش گرفت، نم نمی بارا کجاست. ناله به دل شد گیرفت، ناله به دل شد گیره، راهی نیستا کجاست، خانه قفس شد با من، طرفی بیابا کجاست. خانه قفس شد با من، طرفی بیابا کجاست. تشکر زیاد. گفتم که اطراف فعالیت شما حرف میزنیم، اما قبل از این یک چیزی که در اجرای همین ترانه قلب ما رو به تاثیر نگذاشت، این تاثیر متن است و ببینید سخن نشان رو که ناله به دل شد گیره، راهی نیستان کجاست. گمان میکنم موسیقی اصیل، ترانه زیبا، ترانه ماندگار همون ترانه هست که متن نیست، در خاطر میموند، در خاطر ها. بیاید اطراف فعالیت خود شما حرف بزنیم. در انسامبل اوریا فعالیت میکنید. از کی اومدید با همین انسامبل؟ چی سبب شد؟ انسامبل استرادی اوریا من از سال 2014 تا این جانب فعالیت میکنم. تصمیم گرفتم که بعد از ختم کنسرواتوار ملی در آنجا کار و فعالیت کنم و چنین هم شد. مدت همین قدر سالی که من در آنجا کار و فعالیت میکنم، از کار خودم راضی هستم. برابر اونی که شما در کنسرواتوار داخل شدید، همون زمان در انسامبل اوریا کار میکردید؟ بله بله. وقتی که من با کنسرواتوار ملی داخل شدم، البته من در کورس یکم بودم. مرا توسط آزمون
ба Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Торисton ба ҳайси сарояндаи эстрадӣ ба ансамбли Орио ба кор қабул карданд. Ва ман низ дар баробари оне ки тавассути озмун гузаштам ва ҳамин имкониятро аз даст надода истифода бурдам ва то ин ҷониб якчанд сурудҳои нав эҷод кардем ва дар якчанд чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ низ баромад мекунам то ҳол. мо медонем ки дар консертҳои бонуфузи ки масалан ҷашнӣ ҳастанд, дар толорҳои барҳаво шумо баромад кардаед ва якчанд тарона ҳам доред ва мешавад ки як порча аз шеъри худатон ҳамин лаҳза иҷро кунед. мо якчанд суруд ҳамроҳи оҳангсоз Фароз Зикриев тайёр кардем. айни ҳол як ташро месорам. шеър аз устод Муҳаммад Ғоиб аст. хеле хуб, марам. وطن دشت چو وادی میکنم سبز، تو را با خوش نهادی میکنم سبز، در آن جایی که یابد ره ندارد، تو را با عشق شادی میکنم سبز، محبت در کنارم میکند گل، سعادت در دیارم میکند گل، زیباست هر چار فصلش گل فشان است، وطن گویم بهارم میکند گل. васфи ватан, васфи ҳамин як меҳани зебо дар шакли нав, дар шакли дигар гумон мекунам хеле хуб пазироӣ мешавад. Хеле зебо буд. Ташаккур барои шумо. Ва шумо гуфтед ки дар шаҳри Санкт-Петербург будед ва дар ҳамон ҷо дар кадом як фестивал ё озмуне иштирок кардед? бале, фестивал озмун буд. озмуни санъати бесарҳад. аз он ҷо як озмуни бонуфуз аст. Бале. бале. Сараввал ман дар гимназияи президентӣ рақами 7 ноҳияи Данғара мехондам ва баъд аз гимназия маҳорати маро дида, маро гирифта ба мактаби мусиқавӣ ба номи Ратло Атоев оварданд ва дар ҳамон ним солаи таҳсилам садои моро гӯш карданд ва дар он ҷо устодон санҷиш гузаронданд. ба шаҳри Санкт-Петербург моро сафарбар карданд. дар он ҷо мақоми намоёнро сазовор шудам ва ба ватан боз баргаштем. ва шумо гуфтед ки дар аввал дар гимназия таҳсил мекардед, яъне ҷое ки маълумоти мусиқӣ намегиранд ва аз он ҷо рафтед ба мактаби мусиқӣ ва дар мактаби мусиқӣ аз синфи чанд таҳсил кардед? аз синфи 6. аз ин ҷо бармеояд ки маълумоти хуби мусиқӣ доред, аллакай аз давраи наврасӣ. ба ғайр аз шаҳри Санкт-Петербург боз дар куҷоҳо будед, дар кадом озмунҳо будед? ба ғайр аз он озмуне ки дар он ҷо гузашт, дар Тоҷикистони худамон соли 2012 буд, дар озмуни бонуфузе ки овози тиллоӣ буд, дар он ҷо ҷои якумро гирифтам. мехоҳам атрофи мусиқӣ ҳарф бизанем, чун медонем ки аллакай маълумоти мусиқӣ доред ва ҳар як нафар ҳамин мафҳумро ҳар гуна дарк мекунад. Масалан, барои мо шунавандаҳои оддӣ мусиқӣ ин як малҳам аст, мусиқӣ ин як дӯст аст, мусиқӣ ин як китоб аст ва мусиқӣ баъзан ҳолатҳо як зиндагӣ аст, як зиндагие ки ҳамеша ҳамроҳ бо мо аст, ҳамсафари мо аст дар хушҳолиҳо, дар ҳамроҳи бо дӯст будан, баъзан лаҳзаҳое ки мехоҳем танҳо бошем ва баъзан ҳолатҳое ки мехоҳем ғамро аз дил бароварда бисозем. Ва барои шумо мусиқӣ чи аст? нуфуз аст, шӯҳрат аст, муваффақият аст, чи аст барои шумо? мусиқӣ чанд паҳлу дорад. бале. мусиқӣ ҳаст, мусиқӣ хуб аст. мусиқӣ ҳаст ки инсониятро аз беморӣ наҷот медиҳад. чӣ гунае ки Абуалӣ ибни Сино гуфтааст, мусиқӣ таҷассумкунандаи тамоми ҳолати нерӯи инсонист. мусиқиро гӯш карда бояд ҳар як нафар, на ин ки вай санъаткор аст ё ин ки санъаткор нест, тарзи гӯш карданашро бояд ёд гирад ё ин ки аз касе маслиҳат пурсад ки чӣ гуна гӯш кунад. масалан, мо намедонем бояд чӣ гуна гӯш кунем. дар ҳолати ғамгин ҳастӣ, ман ин фикри шахсии ман аст. фикр мекунам ки дар ҳолати ғамгин бояд суруди ғамгиниро гӯш накунем. ғамгинӣ бояд набошад. ҳолатҳое ки инсон озурдахотир аст, бояд мусиқии ором ё мусиқаи ором гӯш кунад, вале ғамгине ки гуфтам ки ин ҷо асос матн роли асосиро бозӣ мекунад. рӯҳияи инсонро бозам коста мекунад. бале, агар ғамгин дар кадом ҳолат, дар ҳамон ҳолате ки
агар ҳамун сухан дар бораи чизе бошад ки дили ҳамонро сабук мекунад, ин боки надорад, ин ягон зараре надорад. вале агар ки худаш масалан ҳамун шахс зиқ аст, хаста аст, афкор аст, боло ин қадар мусиқиро мехонад ки суханҳо бо болои ҳамун чӣ гуное ки мегӯям болои сӯхта намакҳо ҳами дигарро зам мекунад. бале боз ҳам ғамгинтар мешавад. аз ҳамин сабаб ё ин ки дар ин ҳолатҳо гӯш накард, ё ин ки гӯш кунад сурудҳои шухро, чунки бадар кунад ғаму андӯҳро аз сар берун кунад, фаромӯш кунад ғамашро. фаҳмидем ки шумо алоқамандӣ доред бо таронаҳои Аҳмад Зоир. дар ҳамин баробар боз таронаҳое киро бештар гӯш мекунед ва таронаҳое киро бештар мехоҳед ки бозхонӣ кунед? кадом вақти маро ҳавас кунад, танҳо мехоҳам аз ҳамин Шодравон Аҳмад Зоиро ва баъзан вақт аз устоди ҳунар Шодравон Карматлои Қурбоновро ҳам месароям. дар гӯш кардан сурудҳои гӯгӯшро бисёртар гӯш мекунам, чунки як сароянда бениҳоят касбӣ аст, ҳирфаӣ аст ва муин сарояндаи Эрон ва аз тоҷикони худамон бошад Шодравон Зафар Нозимам хуб месароянд. бисёранд дар тоҷикони худамон санъаткорои бузург. инҳоро ҳам гӯш мекунам. санъаткори асил бояд тамоми жанрро, тамоми намуди сурудҳое ки хуб аст, дар сатҳи баланд аст, бояд гӯш кунад, эътироф кунад. ва медонед кадом ҷиҳаташ хушоянд аст вақте ки масалан як ҷавон гӯш мекунад таронаҳои Зафар Нозимро, як нафар ҷавон гӯш мекунад таронаҳои Шоиста Муллоҷонова, Али Раҳмонро ва як нафар гӯш мекунад таронаҳои Муинро аз гугӯшро. чӣ гуна хушоянд аст? яъне аз ин ҷо бармеояд ки заҳматҳои ҳамон шахсиятҳо барҳадар нарафтанд. воқеан ҳам офаридаҳои онҳо аз ин ҷо бармеояд ки абадист. ва шумо ки имрӯз тасмим гирифтем ҳамроҳ бо мо таронаҳои Шодравон Аҳмад Зоиро бисароем, биёд таронаи дигарашро пешниҳод мекунем. кадом таронаро? озурдадил. شوریده آزرده دلی بی سر و پا من، شوریده آزرده دلی بی سر و پا من، در شهر شما عاشقی انگوش نما من، شوریده آزرده دلی بی سر و پا من. دیوانه تر از مردمی شهر اگر هست، دیوانه تر از مردمی شهر اگر هست، آره به خدا من، به خدا من، به خدا من، آره به خدا من، به خدا من، به خدا من، در شهر شما عاشقی انگوش نما من، شوریده آزرده دلی به سر و پا من. گویند با من مردمی شهر کی شاهی، گویند با من مردمی شهر کی شاهی، دانی که به دروازه عشقی تو گدامم، دانی که به دروازه عشقی تو گدامم، در شهر شما عاشقی انگوش نما من، شوریده آزرده دلی به سر و پا من، شوریده آزرده دلی به سر و پا من، شوریده آزرده دلی به سر و پا من. تشکر زیاد. سلامت. یک ترانه خیلی زیبا است.
дар баробари оне ки таронаҳояшонро зиёд сарояндаҳои касбӣ бозхонӣ мекунанд ва бозам ҳаваскорон хеле зиёд ҳастанд ки масалан ҳангоми ба ҷое ба истироҳат мераванд ва ё гӯшае бо дӯстонашон менишинанд, таронаҳои Аҳмад Зоиро мехонанд бо ҳар асбоби мусиқӣ. Масалан шумо ҳамин гуна масалан дар ҳамин гуна ҷамъомадҳо ҳамин гуна бо ҳам нишастани дӯстҳо мехондед, таронахонӣ мекардед аз Аҳмад Зоир? як чизро дӯст медорам. мехоҳам ки дар назди он нафарое бихонам ки маънои сурудро дарк мекунанд, маънои шеърро. ва аз ҳамин сабаб бисёртар ман дар он маҳфилҳо иштирок мекунам ки аз ҳамин санъат яъне бохабар ҳастанд. пайравони Аҳмад Зоири хеле зиёд ҳастанд. бисёр рӯзноманигоронам хеле даъват мекунанд. дар маҳфилҳо менишинем, чунки онҳо аз матни шеър, аз умқи ҳамин маъно, мазмуну муттаҳо бохабар ҳастанд. аз ҳамин сабаб барои ман хеле писанд аст. ҳолатҳое буд ки дар ҷое баромад кардед ва касе аҳамият намедод ва барои ман аҷиб аст ки ҳамин ҳолат сароянда худашро чӣ гуна эҳсос мекунад? сурудро сараввал барои худам бихонам. вақте худам истироҳат кардам, худам мақсад сурудро аз таҳти дил сароидам, чаро нафароне ки мисол дар гирду атрофи мананд онҳоам хуб қабул мекунанд, вале бинам ки агар ман бигӯям ки маънояшро намефаҳманд ё ки маро гӯш намекунанд, манам аз он истифода бурда чӣ гунае ки фора сурудро сароида мегирам, инро дӯст намедорам. Хеле хуб. Ва шумо гуфтед ки воқеан ҳам дӯст медоред дар ҳамон маҳфилҳое бошед ки мардум хеле бодиққат гӯш кунанд. ҳангоме ки гӯш одат мекунад ба шунидани таронаи пурмазмун, ба ҳамин восита ҳамон шунаванда рӯ меорад оҳиста оҳиста. Яъне қудрати дигари мусиқӣ дар ҳамин аст ки тарбият мекунад завқи инсонҳоро. Ва шумо бозам гуфтед ки тарона бояд ҳамин гуна сароида шавад ки сараввал ба худам писанд уфтад, баъдан ба дигарон таъсир мекунад. баъзан мо ҳам мегӯем ки агар барнома ба худи мо писанд уфтад, агар 100% писанд уфтад, пас 50% ба тамошобин писанд меуфтад. Ва ҳамин таронахонае ки дар барнома кардед ба худатон мақбул шуд? На он қадар. Чаро? аз сабабе ки кам омода дидагӣ ҳастем мо. ин фикри баҳои ман аст. аввале барои ки мардум маро баҳо бидиҳанд, инро касе чизе гуфта наметавонад. чунки вай фикри шунаванда аст. бале, воқеан ҳама баъзан овозхонҳо ҳунармандон нисбати худашон сахтгир ҳастанд. баъзан ноҷуриҳои хеле кӯчаке ки ҳаст ки масалан мо тамошобинон, мо шунавандагон эҳсос намекунем. ҳамон ноҷуриро худи шумо эҳсос мекунед, мефаҳмед. чаро ки ин аз рӯи касбияти шумо аст. аммо мо дар ҳамон таронаҳое ки шумо феълан иҷро кардед, ноҷуриро ҳис накардем. садоятон хеле зебо буд ва таронаҳои хеле зебои Аҳмад Зоиро интихоб кардед, пешниҳод кардед ба тамошобинонам. ва дар интиҳои барнома бозам мехоҳем як таронаи дигарашро шумо иҷро кунед. кадом таронаашро интихоб мекунед? бача нашу ай дил. хеле хуб. ман аз таҳи дил мегуфтам ки ҳамин тарона агар пешниҳод кунӣ хеле зебо мешавад. ва қабл аз он ки ҳамин таронаро пешниҳод мекунӣ, барои тамошобинон чӣ мегӯед? барои дӯстдорони мусиқӣ, барои нафароне ки дӯст медоранд таронаҳои давраҳои гузаштаро, таронаҳое ба қавли шлягер шуданд як замон. ба он нафароне ки мегӯям ки мусиқиро гӯш мекунанд, кӯшиш кунанд ки дар гӯш кардани мусиқӣ хатогӣ накунанд. ҳангоме ки ҳамин барнома пахш мешавад, ман баъзан бо нафарон масалан дар кӯча бошад ва ё дар коргоҳ ҳатто мегӯянд ки Зарина, ҳангоме ки ҳамон таронаро иҷро кардед, масалан баъзан ҳолатҳо мегӯяд ман ашк рехтам, давраҳои бачагиамонро бархотир овардам, ҳамон давраҳое ки ҳамроҳ бо дӯстон будем ва ҳамон рӯзҳо, ҳамон лаҳзаҳо дар назарам, дар хотираи ман ҳамчун як лента намудор шуд. ва ба ҳамон нафарон чӣ мегӯед? ҳамон лаҳзаҳое ки шояд ба воситаи ҳамин таронаҳо, шояд бо садои шумо ҳамин лаҳза аз гузаштаашон ёд овардан, аз давраҳои зебои ҷавонӣ ёд овардан, аз ҷӯшу хурӯши ҳамон замонҳо ёд овардан, чӣ мегӯед? албатта мусиқӣ ин як чизе аст ки бетаъсир намегузорад инсониятро. ҳаёте ки мо гузаронида истодаем, ки гузарондем ё ки мегузаронем, инро шоирон ҳамин ҳаёти инсониятро дида ба назм медаронанд ва оҳангсоз бошад,
این شعر رو گرفته آهنگ تیار میکنند و سراینده خوب اگر باشد طرز میسراید که همون انسانی که گوش میکند همین سروده که مثلا آماده شده است البته مثلا میخواند در باره جوانی یا اینکه در باره پیری همین رو میموند مثلا گوش میکند یا گریهش میاد یا که میخندد اگر سوالتی برای چی گریه میکنی یا که میخندی همین سرود رو گوش کرده میگوید که سالهای جوانی هم به خاطر هستیم. وقتی سوالتی برای چی سالهای جوانیتون ما دانشجو بودیم یا اینکه فلان بودیم همین سرود رو گوش میکردیم. تشکر زیاد. تشکر از آن که شما نیز آمدید همراه با ما بودید. یک لحظه ما استراحت کردیم، فراغت کردیم همراهی تماشابینان عزیز تلویزیون سفینه و بار دیگر یادرس میکنیم که این برنامه خاطره ها بود و ما یاد کردیم از دوره های گذشته و یاد کردیم از ترانه های احمد زویر و امروز همراه ما بازخوانی کردن ترانه های استاد را نکروز پیرانوف آوازخوانی انسامبل استرادی اوریوی کمیته تلویزیون و رادیو نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و همراه با نکروز امروز قرار داشتن یک نفر هوسکار و یک نفر از موسیقی نوازانی خیلی جوان که اکنون آموخته ایستادن صنعت موسیقی را بهرام نگمتوف که خوش آمدید. تشکر بهرام که همراه با ما بودید چند لحظه و در انتهای برنامه دوستان عزتمند یک ترانه دیگری احمد زویر را میشنویم. باقی صحتمند بمانید. همش درد و همش رنج و همش غم همین قسمت من بود از عالم همه شاخه تنهایی نشستن همه شاخه امید و شکستن بچه نشو ای دل بچه نشو ای دل عشق فراموش کن تا نشوی گمراه حرفی مرا گوش کن بس دیگر سوختم شعله خاموش کن عشق فراموش کن همه حرفای عشقت محبت‌های عشقت دیگر بر نمیگردد دلم لانه درد است دلم لانه درد است همه حرفای عشقت محبت‌های عشقت دیگر بر نمیگردد دلم لانه درد است دلم لانه درد است بچه نشو ای دل بچه نشو ای دل عشق فراموش کن تا نشوی گمراه حرفی مرا گوش کن بس دیگر سوختم شعله خاموش کن عشق فراموش کن تا نشوی گم